иброҳим абдузоиров сокини 20 солаи ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ моҳи апрели имсол довталабона ба артиш рафтааст. волидонаш гуфтанд ӯ дар як қисми вобаста ба нирӯҳои марзбонӣ дар шаҳри Панҷакен хидмат мекард, аммо 7 моҳ боз бедарак аст. як корманди қисми ҳарбии 0203 дар шаҳри Панҷакен бе зикри номаш гуфт, иброҳим рӯзи 8 июн дар дидбонгоҳи марзӣ бо Узбекистон навбатдор буд ва бе огоҳ кардани фармондиҳон силоҳашро гузоштаву рафтааст. ба куҷо рафт маълум нест. ба ҳамаи шиносояш занг задем, дар ҳар куҷо сурох кардем, то ҳоло хабараш нест. ду масъули қисми ҳарбӣ дар охири моҳи июн ба ноҳия омаданд ва якҷо ба теппаҳо ва деҳаҳои ҳамсоя рафтем, даракашро наёфтем, мегӯяд Саломат Абдуллоева, модари сарбози гумшуда. ҳодисаи нопадидшавии сарбозон дар қисмҳои низомии Тоҷикистон дар гузашта ҳам рух додааст. як сокини ноҳияи Қободиён чанд сол пеш ба радиои Озодӣ гуфта буд, ки 9 сол фарзанди сарбозашро ҷустуҷӯ кард, аммо ӯро наёфт. Абдулҳай Усмонов гуфта буд, фарзандашро дар моҳи октябри соли 2003 ба артиш даъват карданд ва ӯ дар ноҳияи Дарвоз хизмат мекард, аммо пас аз 1.5 моҳ хабар доданд, ки аз қисми низомӣ фирор кардааст, вале на он сол ва на солҳои дигар аз ӯ хабаре нашуд. дар Тоҷикистон барои саркашӣ аз хизмат ва ё фирор аз артиш ҷазо таъин кардаанд. моҳи июл додгоҳи низомии Душанбе сарбози қатори Отабек Иброҳимовро барои саркашӣ аз идомаи хизмат 2 сол аз озодӣ маҳрум кард. ҳамин додгоҳ моҳи май як сарбози дигарро барои саркашӣ аз хизмат ба 2 соли зиндон маҳкум карда буд. ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, баъзе аз ҷавонон дар Тоҷикистон хоҳиши хизмати сарбозиро надоранд ва бо роҳҳои гуногун аз даъват шудан ба артиш ва ё аз идомаи хидмати ҳарбӣ фирор мекунанд. яке аз сабабҳои асосии саркашии ҷавонон аз хизмати сарбозӣ ҳолатҳои латукуб ва марги ҷавонон дар қисмҳои низомӣ будааст.